рақобатро бесаброна интизорем. Хуб, ҳамин тавр Лоиқ Қутбуддинов ва Фукуда Ямато аз Ҷопон. Паҳлавони 18 сола аст, ҷопони паҳлавони мубошад 16 сол дорад. Ва Лоиқ Қутбуддинов албатта имрӯз ҳунарнамояш хеле дар сатҳи олӣ буд ва тамоми мухлисону ҳаводорони гӯштини ҷудои меҳанро шод кард. Ва мо мунтазир ҳастем ки дар марҳилаи ниҳоӣ ҳам Лоиқ Қутбуддинов як нерӯсанҷи арзандаро нишон медиҳад. Ин ҳам роҳи таъин намудаи ҳарду паҳлавонон аст. Лоиқ Қутбуддинов дар марҳилаи аввал Али Оғомамадов аз Туркманистонро шикаст дод, баъдан Эдуардо Сагасте аз Мексикаро ноком сохт, баъдан Мухамҷар Тергелес аз Муғулистонро аз садди роҳи худ берун кард. Дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ Оронбасар Талгат аз Қазоқистонро ноком сохт. Валентин Каранканта ин рақобатро ҳакамӣ мекунад ва мо бошем ҳама якҷо нерӯсанҷи Лоиқ Қутбуддиновро интизор ҳастем. Хуб, паҳлавони 18-солаи кишвари Ҷопон, қаҳрамони феълии ҷаҳони ҷавонон бо ҷудогии сафед ба майдон ворид шуд ва акнун ин бошад намояндаи 16-солаи Тоҷикистон Лоиқ Қутбуддинов, яке аз ғунчаҳои бисёр ҳам навруста ва умедҳои мо дар гӯштини ҷудо. имрӯз ҳунар, маҳорат ва сабку услуби Лоиқ Қутбуддинов ба кулли дигаргун буд, вале бояд як чизро фаромӯш накунем ки бар муқобили ватандорони ҷудо ҳунарнамоӣ кардан хеле душвор аст. Хуб, ҳамин тавр рақобат оғоз мешавад. Фукуда бо ҷудогии сафед аст аз Ҷопон, Лоиқ Қутбуддинов бошад аз Тоҷикистон бо ҷудогии кабуд. аввалин расишҳо мебинем ки Фукуда хеле фаъол аст. фишор барои дар замин нигоҳ доштани паҳлавони мо аллакай ҳолати асайкоме инҷо ҳисоб карда мешавад. мутаассифона ин мавқеиятро паҳлавони мо ба ҳариф гузошт. аллакай як имтиёзи вазари ба даст овард Фукуда ва барои Лоиқ Қутбуддинов дигар фурсате ба миён намеояд ки аз чанголи ҳариф худро раҳо кунад. ва ҳамин тавр дӯстони азиз, дар кӯтоҳтарин сонияҳо тавонист инҷо Фукуда, қаҳрамони феълии ҷаҳон, чемпиони феълии ҷаҳон Лоиқ Қутбуддиновро шикаст бидиҳад ва паҳлавони мо бори аввал тавонист акнун дар корномааш аз чемпионати ҷаҳон нишони нуқраро ба даст биёрад ки ин ҳам албатта натиҷаи хеле хуб аст барои Лоиқ Қутбуддинов, чаро ки ҳариф воқеан ҳам пурқувват аст. ҳариф мактаби пурқувват дорад ва боке нест. ин шикаст албатта Лоиқ Қутбуддиновро боз водор мекунад ки бештар хубтар омодагӣ бинад барои мусобиқоти бонуфузи дигар. хуб, ҳамин тавр дӯстони азиз, ягона умеди мо имрӯз Лоиқ Қутбуддинов буд ки белохира дар ватани худ дар назди мухлисон ба гирифтани медали нуқра мушарраф гардид. ҳамзамон Лоиқ Қутбуддинов дӯстони азиз дар чемпионати осиёи наврасон соли 2023 нишони тилло дошт ва ду маротибаи дигар нишони тиллоро аз ҷоми осиё ба даст овардааст. таваҷҷӯҳ мекунем ин ҳам он ҳолате ки Лоиқ Қутбуддинов зери чанголи Фукуда Ямато монд. аслан бояд иҷоза намедод ба ин ҳолат паҳлавони мо, вале ин мавқеиятро гузошт ба ҳариф. хеле фишори зиёд дошт дар ин ҷо Фукуда ва кӯшиш кард ки ба ҳайси паҳлавони рақами як дар ин рақобат худро нишон диёд ва ҳамин тавр ҳам тавонист ва ба гирифтани нишони тилло 2 сол пайҳам дар чемпионати ҷаҳони ҷавонон мушарраф мегардад Фукуда Ямато. исмоил маҳмадзои раиси федератсияи ҷудои Тоҷикистон ҷоизаҳоро тақдим мекунад. хуб, ҳамин тавр Муродилоев
аз узбекистон ва Талгат Оринбасар аз Қазоқистон ба гирифтани медалҳои биринҷи вазни то 60 килограмм мушарраф гардиданд. талошу мубориза ва ҳаракатҳои бисёрам ҷолиби Лоиқ Қутбуддинов ба медали нуқра расид, ки хеле воқеан ҳам ҳунари шоиста дошт имрӯз Лоиқ Қутбуддинов. ва Фукуда Ямато бори дуюм пай ҳам ба гирифтани медали тиллои чемпионати ҷаҳони ҷавонон мушарраф гардид, ки дар марҳилаи ниҳоӣ Лоиқ Қутбуддиновро ба осонӣ тавонист ки аз сади рӯи худ берун кунад. ва акнун баъд аз ин пирӯзӣ, баъд аз гирифтани нишони тилло, суруди миллии кишвари ҷопон ба хотири пирӯзӣ Фукуда Ямато садо медиҳад. ҳозирин ҳамиҳои гиромӣ, аз шумо хоҳиш менамоем барои садо додани суруди миллии ҷумҳурии ҷопон аз ҷойҳои худ бармеказем. инак аксҳои хотираӣ бо волейболи ин вазн. нафарони муваффақи вазни то 60 килограмм Муродил Мурадилаев аз Узбекистон, Талгат Оринбасар аз Қазоқистон ба гирифтани медали нуқра, медали биринҷӣ мушарраф гардиданд. Лоиқ Қутбуддинов аз Тоҷикистон соҳиби нишони нуқра гардид ва Фукуда Ямато бошад аз Ҷопон медали тиллоро ба даст овард.